мураббии пуртаҷрибаи кишвар Рустам Хоҷаев сармураббигии тими Хуҷандро ба ӯҳда гирифт. Ӯ дар тӯли фаъолияти худ дар якчанд дастаҳои Лигаи олии мамлакат дар вазифаҳои мураббӣ калон ва сармураббӣ фаъолият бурда натиҷаҳои хуб ба даст овардааст. Рустам Хоҷаев мураббии пуртаҷрибаи кишвар сармураббии тими Хуҷанди шаҳри Хуҷанд таъин карда шуд. Дар мавсими сипаришудаи чемпионати миллии мамлакат оид ба футбол Рустам Хоҷаев вазифаи мураббии калони ин дастанро ба ӯҳда дошт. Тими Хуҷанд бо роҳбарии Рустам Хоҷаев айни замон марҳилаи аввали машқҳои омодагии худро гузаронида истодааст. Машқҳои омодагӣ ҳоло дар як рӯз як маротиба ҷараён гирифта, бозигарони даста ба марҳилаи дуюми тамринҳо омода мешаванд. Рустам Хоҷаев сармураббии нави дастаи Хуҷанд ният дорад бо шогирдонаш ба мавсими имсолаи футбол омодагии хуб бинад ва тими Хуҷанд ба гирифтани яке аз мақомҳои фахрии чемпионати миллии мамлакат оид ба футбол байни дастаҳои Лигаи олӣ дар мавсими имсола шавад. бо ман боварӣ карда ба даста боз ба дуюм карата ба даъват кардан ва албатта ҳаракате мекунем ки даста ҳама вақт пешсафи футболи тоҷик бошад. легионерҳо ва он одамое ки ба мо даркор аст албатта дар оянда даъват карда дастаро пурқувваттар мекунем. машқҳои омодагии дастаи Хуҷанд дар майдони мактаби махсуси футболи вилояти Суғд дар сатҳи зарури ҷараён доранд ва бозигарони даста умед доранд омодагии хуб дида дар даста мавқеи худро пайдо намоянд. ба даста даъват кардан, даъватро қабул кардем ва омадем ба даста тӯли 7-8 рӯз мешавад машқ карда истодем. Дар пеш бозиҳои бисёр аста тайёрӣ дида истем ба бозиҳое ки аз пешанд аз рӯзи 24 сар мешаванд. то охири марҳилаи аввали машқҳои омодагӣ ва оғози марҳилаи дуюм роҳбарияти даста ният доранд футболбозони арзандаро ба даста қабул намоянд ва бо ҳайати хуб дар вохӯриҳои ҷоми конфедератсияи футболи Осиё иштирок кунанд ва мавсими имсолаи футболро оғоз намоянд.